аз 30 то 100 ҳазор сомонӣ. ин арзиши қалин, маҳр ё хароҷоти тӯи ҷониби арӯс дар тоҷикистон аст ки домод бояд пардозад. ин таҷриба дар чанд соли ахир расм шудааст. пештар ин хароҷот дар шакли моддӣ аз чорво то орду равғану молу матоъ ё ҷевону рахти хобро дар бар мегирифт ки бо қабули қонуни маъруф ба танзим ҳадди ниҳоии он муайян шуда буд. ҳоло барои тӯйдорон марзи хароҷот рӯшан нест. ҳар як ҷузъиёт дар қонун дарҷ шудагӣ нест, балки салоҳиятро ба комиссияи доимӣ додагӣ аст. агар комиссияи доимӣ зарур шуморад ки масалан миқдори ҳамин чиро мо бояд муайян намоем ё муайян намо, ин дар салоҳияти худи комиссияи доимӣ аст. баъзе коршиносон меоянд мегӯянд бибинед, яке аз сабабҳои зуд аз ҳам пошхӯрии чи оилаҳо ҳамин кам будани ҳамин чи аст, яъне духтарҳо гӯё беқадр шудагӣ бошанд. ба қавли давлатзода ки аз номи коршиносон суҳбат мекард, замони шӯравӣ хароҷоти тӯй ба маротиб болотар будааст. ин харҷ аз тарафи падару модарон як кафолати бақои оила ба шумор меравад. фаридун ҳодизода, коршинос дар умури дин бар ин аст ки барои таҳкими оилаҳои ҷавон ва коҳиш додани хатари фурӯпошии онҳо ин хароҷот бояд ба гунаи дигар танзим шавад. он чизе ки мо қалин дорем, ман ин қадар розӣ неам. маҳр ҳамчун социальная защита, бо ҳамин ман розӣ. агар қалин киянд падару модари келин ба мерос ино мехӯранд, вақте ки вай духтарашон ҷудо мешавад, вай пул тамоман як динам наметиҳанд духтарашон бояд. аз сӯи дигар шаҳрвандон ба пардохти маблағ нигоҳи манфӣ доранд. ҷон духтар мардум худаш бебаҳоя кард. акам чоби нарх монад ин контракт нодуруст аст. мо 8 бача будем. агар мегуфт ки агар мада меомад духтар медоштум ку ма ҳам як мошин каҳкатӣ медодум ша. бигзор ҳамин як ду тарафа ба як маслиҳату насиҳате биёянд ки ҳамин харҷу мараҷоти зиёдатӣ кам бошад. ман дар кор нестамон. хароҷоти тӯй дар тоҷикистон аз гузашта то кунун дар ҷомеа мавзӯи пурбаҳсест. яке аз ҳадафҳои қабули қонуни маъруф ба танзим кам кардани хароҷот дар ҷашну маросим аз ҷумла тӯйҳо гуфта мешуд. аммо таҷрибаи то ба 100 ҳазор сомонӣ расидани қалин нигарониҳоро ба бор овардааст ки шояд ин ҳадди охирин набошад ва қонун онро бояд танзим кунад. мақомоти тоҷикистон талош мекунанд ки муқаррароти ин қонуни пурбаҳс риоят шавад, вале дар соли гузашта ҳудуди 1300 парвандаи маъмурӣ боз шуда ва аз ин ҳисоб наздик ба 11 миллион сомонӣ ҷаримабандӣ шудааст.